вай боши у братухат брат май ҷойда ки дромадӣ фақат оқат ки меҳнат ки гапи беҳуда нагӯ мардонак рафтор ки биганад мардӣ қати номарду рафто омад наки номард мешӣ толори варзиши дим хона монай ҳар як гапи устод дар дуруни сар монай чемпионӣ ҳамаш сар меша оста оста қоида кати кор кади бад мегири боти ҷоизара номбардори халқ шав эй навҷавон бекор хуҷагӣ накина шав. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Инак бародара Некруза пешвоз гирифтесем. Ҳамҷа бовар кунед тамоми бародарош ҷамъ шудаганд ва нами зарифи братмон сухан кардан. Яҷа чӣ гап пай чӣ навигаря кояк камтара гап зан. Ами додармон Некрузҷон ина белатрда якм тоҷики ки мақсад якм бой бромад якм шазад якм шазад хай спортсмен чӣ хел бигем мадараҷои улиш пацан спокойни бачаи хеле ҳайози мебура мебинем шох мебура мебинем бо чашма шумо переключатся накунед тамошо кунед карочи Некруза пешвоз мегирем ҳамҷа мондагӣ бародарош ҳама ҷамъ шудаган як шава бародарам сёмка ки ҳайда ютуб мебинам шумо толори варзиши дим хона монай ҳар як гапи устод дар дуруни сар монай чемпионӣ ҳамаш сар меша оста оста қоида кати кор кади бад мегири боти ҷоизара номбардори халқ шав эй навҷавон бекор хуҷагӣ накина шавона гар пиён мисли чемпионои ҷаҳон трам шав чемпион варзиш қосиди сулҳ ҳайда тамоми ҷаҳон тоҷико ҳама сарҷамъ шавен якдигартона ҳеҷ вақт пас назанед ҳамаш сахтан тоҷик дар любой мусобиқа фаворитай касе дар ғарибай ҳаму пасани меҳнати Yaxşif. Bayda migren asura migren. Şunu bakalım bunçi ve Ne var azayı bakada? Familia ucuz namni gabne spabe da Nekruz Amca bachwa ke girdish besin. Ama ke gird besin ama kasa bayda giren. Şampiyona bayda giren bacho. Güzel ama kasa. Bacho umut. Orta karot. Azor Ramad baroy nem barodaro ham aynҷо тасбих кардам. Дастой ҳама вақт иншоалло дар баландиҳо ҳама айрӯи ҳамин бародарое ки ҳар рӯз дастгирӣ мекунанд менависанд дар ҳар ҷо хеле қадришка мекунанд. Хеле насиби даъват барои چی قدم های مال شما دافع کلی بلاها را خدا دافع کنه خدا تانی صحت تا خدا دلی بیغم تا همین دوداری مرا با یک باری دیگه از سر نو چمپیونی جهان شود نامی تاجیکستان رو برداره چمپیون UFC شود UFC براو همه دازار آمد براداره Madan da bayrak xatmi. Ya abnes bigi ya kam Ya. O değil. Neka. Hey, Nek. Давай. Давай, мы бинем каса. Алакане. ҳар як навҷавон дар ин мешава ибрат бихон таърихи варзиша ки кор кина калат ту бояд бишноси ҳар як чемпионаи дурӣ парчами тоҷикистона ту бояд бардорӣ суруди миллира аз ёд кӣ ҳар як рафиқта ба раҳи рост равон кӣ бародари ҷонӣ дошта бошӣ
чиура нафруш дастой накр подходки у намонае каспаш як ҳаёт бикмаш хайруи миллион ана пас да майдон ту мешай чемпион ту чемпион ту чемпион ту чемпион ту чемпион братуха ту чемпион ту чемпион ту чемпион ту чемпион братуха хай бародар адушу пешвоз гирифтем насиб карда боша ҳамроҳш суҳбати озод мешада канали UGP Ҷавлон шумо интизор шавед.